ташкил ва ба роҳ мондани қиморхонаҳо ба истлоҳ казино, ҳамчунин фароҳамсозии шароит ва таҷҳизот барои бозӣ бо бурди пулӣ тибқи қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноят ба ҳисоб рафта, тибқи моддаи 240 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон шахсони гунаҳкор ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб мегарданд. Бо мақсади ошкор ва пешгирии чунин амалу кирдорҳои ғайриқонунӣ, кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе чорабиниҳои мақсадноки оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ месозанд. дар ҳамин замина дар натиҷаи як амалиёти махсуси оперативӣ кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсат дар ҳудуди шаҳри Душанбе фаъолияти ғайриқонунии як қиморхонаро ошкор намуданд. муайян карда шуд ки шаҳрванди 44-солаи яке аз кишварҳои хориҷӣ бо мақсади ба даст овардани манфиати калони пулӣ дар дохили ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди насоҷии тоҷик воқеъ дар кӯчаи Саъдии Шерозӣ 3 ҳуҷраи алоҳидаро ба иҷора гирифта дар он ҷо қиморхона ташкил намудааст. ном бурда 17 адад дастгоҳи махсуси қиморбозӣ, мизу курсӣ, чивонҳои оҳанин ва дигар таҷҳизоти лозимаро омода намуда барои гузарондани бозии бурднок муҳити мувофиқу шароити мусоид фароҳам кардааст. зимни тафтишоти пешакӣ маълум гардид ки номбурда аз ин фаъолияти ғайриқонунӣ ба манфиати худ маблағи зиёди пулӣ ба даст меовард. ҳамчунин дар ҷараёни амалиёт 7 нафар шаҳрвандон ҳангоми машғул шудан ба қиморбозӣ дастгир гардида, нисбати онҳо тибқи талаботи моддаи 465 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, онҳо ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардиданд. айни замон гумонбаршаванда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, тафтишоти пешакӣ дар ин самт идома дорад. вобаста ба ин, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба шаҳрвандон муроҷиат менамояд ки дар ҳолати шоҳиди фаъолияти ғайриқонунии чунин қиморхонаҳо гардиданд, ба мақомоти милитсия мусоидат намоянд. танҳо дар ҳамбастагӣ метавон барои таъмини ҷомеаи бо амну субот ва поксозии муҳити иҷтимоӣ аз унсурҳои ҷиноятпеша саҳми боарзиши худро гузорем.